салом. Блогерон ба як ҷузъи муҳими контенти тоҷикии интернет табдил ёфтанд. дар саҳифаҳояшону каналҳояшон ҳазорҳо обуначӣ доранд ва навиштаву видео ва нигоштаҳояшонро ҳатто миллионҳо нафар тамошо мекунанд. имрӯз мо дар студияи радиои озодӣ се нафар аз блогерони машҳури кишварро даъват кардем, то бо онҳо дар бораи фаъолияташон суҳбат кунем. ва меҳмонони имрӯзаи мо ҳам ҳастанд Сабринаи Назрӣ, Рафаэл Гулов ва Усмон Мирзомуродов. суоли нахустини мо ин аст ва шояд суоле бошад ки қариб ҳар як бинандаи шумо аз ин мехоҳад дар ин бора донад ва ин маълумотро дошта бошад. даромадатон чӣ қадар аст? даромад хуб аст. ҳамақашро мегӯям ки яъне аз ин моҳ ба ин моҳ мерасонад. шикоят надорем. бештар даромади ман аз YouTube аст, чунки дар видеоҳоям ба ғайр аз оне ки YouTube монетизатсия маблағ медиҳад, инчунин рекламодателҳо ҳастанд ки яъне реклама харидорӣ мекунанд дар дохили видео ва шукри худо гуфти Сабина басанда аст, аз ин моҳ ба ин моҳ мерасонад. ман ба гапи ҳамеҳо розиам. аки мо даромади муайян надорем ки мо бигем ҳамихел. ин моҳи қа гирифтем, моҳи дигар камтар мегирем, моҳи дигараш зиёдтар. ягона даромади мо аз ҳисоби ҳамон рекламое ки пешниҳод мешавад аз ҳамонҳо асту ғайр аз ин боз ман камкам ҳамин баъзе маҳфилу чорабиниҳоро пеш мебарам ба ҳайси ровӣ аз ҳамон даромади иловагӣ ҳам. албатта. ва суол ин аст ки чӣ шуморо водор кард то блогер шавед? ман 4 сол дар телевизион кор мекардам ва дидам ки то андозае ки ман барои худ омӯхтам кифоя буд ва пешравии дигарро намедидам ростӣ ва ҳамин хотир фикр кардам ки ман идеяе ки дар сар дорам метавонам онро дар интернет ҷорӣ кунам ва ҳамин гуна блогер шудам. ман ростӣ тасаввуротам надоштам ки блогер худаш кист ва чӣ корҳо машғул аст ва намедонистам ки дар оянда ман блогер мешавам. ман ба монанди мисли Рафаэл дар телевизион кор мекардам, зиёда аз 8 сол ё 9 сол кор кардам. вақте ки аз телевизион рафтам, ҳарчи гӯям истеъдод ки доштам, ҳамон маҳорати худро натонистам ки дар худ нигоҳ дорам. ба ҳамон хотир ба воситаи ҳамин шабакаҳои иҷтимоӣ боз ҳамо ҳунару ваи худамро сайқал додам, давом додан гирифтам. и ҳамин тавр маро мардум ба ҳайси блогер қабул карданд. албатта. шумо чӣ гуна блогер шуд? ман ба монанди дигар сағирои камбағал дар поиски як тика нун Россия рафтам коркунӣ. ба совети як ҷурам Абдулло блогер шидам. ҳамун совет дод ки ҳам хеле фокусока мегзара. ки гузарад? шумо аз куҷо идеяҳо пайдо мешавад? ай сари худат мегзара, ай сари як бародарат мегзара, ҳамро ту шоҳидӣ мебинӣ ва мекунӣ. шумо фаъолияти чандсолаи журналистӣ доштед. албатта. ва агар қиёс кунем, журналист будан беҳтар аст ва ё блогер? ростӣ ба фикри ман ки журналист будан камтар осонтар аст кору фаъолияташ, чунки ту ба як чорчуба фақат кор мекунӣ. а вақте блогер шудӣ, ту дар ҳама соҳа, дар ҳама кор бояд ки вай кунӣ, кор пеш барӣ ё ки машғул шавӣ. бале, ба ман низ бештар блогер будан осонтар аст, чунки дар инҷо яъне озодтар метавонӣ фикрҳои худро баён кунӣ, чӣ ки мехоҳӣ, чӣ идея ки дар сар аст, ҳамро метавонӣ пеш барӣ, яъне ки сабт карда ба мардум нишон диҳӣ. ва агар инчунин каме блогер будан мушкил аст ба он хотир ки дар инҷо яъне отзив комментарияро яку якбора мегиред. дар телевизион бештар вақте ки масалан баромад мекардем, ягон кас медид мегуфт ҳа шумо нақс хуб ва хейтерҳоро ба гуфте ки намедидем он қадар. дар инҷо каме ана ҳамин чиз халал мерасонад ба кори инсон. аммо фикр мекунам аз як ҷиҳат хуб аст, чунки вақте критика аст, болои ин кор кардан лозим аст. яъне мушкилиҳо ҳам дорад, аммо озодиро эҳсос мекунед дар албатта озод ҳастӣ, аз ягон кас вобастагӣ надорӣ. мақсади ҳам материале тайёр мекунӣ, як кас нишон наметӣ, вай бина, вай назар бигзарона, батра дабротия ту вая пешкаш кунӣ. худат дар худат хазайн, худат як чӣ дори, як телевидение дори, чӣ дори, як шабака дори кард. бале, Сабрина ба ин суоли навбатии ман аллакай ҷавоб гуфтанд. ин суолам ба Рафаэл ва Усмон аст. ба ғайр аз блогер будан боз даромади дигаре доред ё шуғли дигаре доред ё вақтатон намерасад? не, ростӣ дигар шуғл надорам, айни ҳол ба ана ҳамин шуғл машғул ҳастам ва мебинам ки даромади хуб дорад, шукри худо кор карда истодам. мо ха ки ҳамин шукри худо ҳам бекор будем, блогер будем. фақат
сети ходок гӯй кардем ходоки шаурма хидмонский иншоллоҳ дар областҳо дар ҳама ҷо мешавад кор пеш рафта истад ин аз ҳисоби даромаде ки аз блогерӣ ба даст ака ҳаму хебиге мешавад ба мавзӯъҳои иҷтимоӣ даст мезанед мавзӯъҳои муҳиме ки ҳастанд дар ҷомеа ба миён меоянд шумо ба инҳо чӣ гуна бархӯрд мекунед чӣ матлабҳо омода мекунед бале қисмати ман аслан бештар ки ба шоу бизнес тааллуқ дорад аммо дар инстаграм баъзан ҳолатҳое мешавад ки масалан дар бораи ягон мавзӯъҳои рӯз фикру андешаи худро баён мекунам ё ин ки ягон постҳое ки мешаванд дар сториси худ мегузорам манам ҳамчунин мисол ҳозир ҳама ҷода мисол вабои аср ҳамн касалие ки пайдо шудааст дар тамоми дунё фаро гирифтааст як чӣ хел гӯям аз мо чӣ фоида мерасад як видеоролики тарбиявӣ пешниҳод кардем баҳри мардум ки аз ҳамон каме ҳам бошад барои худ ибрат бигирад яъне тарзи дастшӯӣ дуруст ва ҳамчунин ҳамон ҳама вақт постҳое ки мегузорем барои кӯмаки мардум оилое ки камбизоат ҳастанд барои дигарон нафарон муҳоҷирон кӯмак расондан албатта фикр мекунам ки як масъалаое аст ки мо бурами рӯз ҳастанд ва мо каму беш низ вай мекунем пешниҳод мекунем яъне вай худро мегузорем саҳми худро мегузорем ман бетараф нестам як дусе прикол кардам дусе клоунӣ кардам бо як камакак тарбиявиро мегузаронам мақсад ки дил дорум имрӯз мебинем ки блогерон воқеан хеле зиёданд ва аз онҳо бештар нафароне ҳастанд ки блогер шудан мехоҳанд яъне воқеан ин ба як муд дар байни ҷавонон табдил ёфтааст рақобат байни блогерон чӣ гуна аст барои ҷалби бештари аудитория барои бинандаро ҷалб кардан чӣ корҳоеро анҷом медиҳед мо шахсан ман он қадар корҳои зиёдро анҷом намедиҳам аммо мебинам ки баъзе аз коллегаҳои мо чӣ гуна ки мегӯянд бисёр кунҷковӣ мекунанду бисёр корҳои нолозим мекунанд ки ин рости гап каме нороҳат мекунад моро чунки мо набояд ин хел рафтор кунем ва ҳар як инсон кори шахсии худро дорад масалан ҳамин направление блогер ки шуд набояд ба иззати нафси як аз дигар расад набояд кунҷковӣ кунад набояд масалан таҳқир кунад нафари дигарро ҳамкасби худро бахусус айни ҳол мо ягон иттиҳоде надорем аммо ҳастанд ки масалан 3-4 блогер якҷоя ҳастанд 3-4 блогер масалан вақте ки дар як направление кор мекунанд якҷоя ҳастанд ман рафаэл аз дигар блогерҳо фарқи худро дорем мисол каму беш мо як маълумоти телевизиона гирифтагима як таҷриба дорем ба ҳамон хотири мо ҳеҷ вақт дар ваёи худ шабакаҳои худ ҳамон сайтҳои худ суханои дағал намегӯем дигар хел мисол мо мардума тарбия мекунем мақсади мо чи аст яъне ки як чизи хуб ба мардум нишон додан аст шумо рақиб доред ягон кас берақиб намешавад неки ман ҳамун чуна рақиби ман медонам ку мо ӯро рақиб шитад намекунам оли пайдо нашидай рақиби ман сабрина зан блогер мушкил нест албатта мушкил аст мушкилиш дар чист ки вақте ки сидқан як корро мекунӣ меҳнат мекунӣ омодагӣ мебинӣ ҳамун мавода тайёр мекунӣ дар саҳифаи худ мегузорӣ ё ки дар ютуб мепартоӣ баъд ҳамун комментҳое ки нисбати ту менависанд оно наменависанд ки унҷа ту меҳнат кардагӣ унҷа ту як чизи хуб барои мардум мерасонӣ ягона чӣ нигоҳ мекунанд ту ороиш мекунӣ доим ё ин ки ту худатро ба намоиш мегузорӣ ҳамин чизо ғайр аз ин бо ҳаст комментҳое ки аз ин зиёд дағалтар аст вақте мехонӣ баъзе вақт вай мешавида дилат дар худат месӯзад ки ин қадар мисол кӯшиш мекунӣ лекин ҳамин чиза қадр наметкунанд лекин хуб аст вақте комменти бад мекунанд ин чиз ба шахс боз вай медиҳад қувва медиҳад ки бо аз ин ҳам беҳтару хубтар кунӣ ҳар коре ки мекунӣ албатта мушкил аст гумон мекунам ози айни ҳол дар байни чандин блогерҳои мард ман ҳастаму 3-4 нафарак зан ҳастем блогери зан 2-3 нафар зиёдтар машҳур аст ба назари шумо ба чӣ хотир дар ҷомеаи мо воқеан занони блогер хеле кам ҳастанд озодӣ надоранд бале баъд аз ҷиҳати оне ки аудитория яъне тамошобини мо зиёдтар мазҳабӣ ҳастанд ва аз комментҳои бад метарсанд фикр мекунам аз гапи мардум бештар ай ака метарсад ай падар метарсад дамо қабул накардиан ҳолиам қабул накардиан неки баъзе роликҳо ҳастае ки нем дар сар тог мехӯра ҳамура иштирок як
очай гили ҳатмияй ҳамун ман бояд пешкаш кунам бояд ҳамун навори ман очай гили боша ки мардум дама бифаҳмонам видеорама нишон яъне ки духтар зан аврат боша бояд ман қатъию ягон ҷона мерам ягон дурини чиқарӣ намедорам сиволиш я навор мекунем вай тарбиявиай вай мумкин савоб бигира ба ҳамун иштироки кардагиш а мардум дига чида ҳамин нофта мебина мақсади видеоране шиками ту чияй ё ки ременту ту унаҷаш занг задагиай чӣ дар кор ту ин ҳами корҳои нотуғрӣ бисёр дида мешавада бисёр бештари комментҳое ки дар ҳамун саҳифаҳои ман менависам ман меметавам ҳамаш писарон ҳастанд мардон ҳастанд баъзе вақт якта дута мешавад ки ягон духтар мисол ҳамчун хеле ғараз гӯямо бахилӣ карда мисол ягон ҷои маро камбудии маро мегӯяд дигар ҳамаш фақат ҳамун гуфти усмон ки мардо ҳастанд суханои баъд ту хеле тура ки таваллуд кара ки вай кара ту бесоиби ту нигоҳ намекунам ман падару модар дорам шукронаш фарзандои падарам ҳастам ман барои оно азиз ҳастам рости ман пеш бисёр хеле асабӣ мешудам ё ки ами пахши мустақим медорад дар инстаграм настроениям хубай медарам мехоҳам ки бо подписчикони худ суҳбат кунам ҳамин якта дута як комменти бад метавонад ки аму чи тия бад аму рӯз настроениятро рӯяи хира кунад албатта зери видеоҳои шумо шарҳҳо хеле зиёд мешаванд ва тавре гуфтед бисёр таҳқир ҳам мекунанд танқид ҳам мекунанд алфози қабеҳ ҳам мегӯянд бархурди шумо чӣ гуна аст ба ин гуна шарҳу комментҳо як чиз дигарро хаҳр кунам ки мо бештар ҳамин инсоният ҳамин хел намедонам тарбия ёфтааст ё ин ки ҳамин хел шудааст ки мо бештар ба негатив аҳамият медиҳем аммо ҳастанд позитив ҳастанд нафароне ки моро дастгирӣ мекунанд ҳастанд ҳазорҳо ки масалан усмонро дӯст медоранд лаҳҷаи тоҷикие ки он суҳбат мекунад дӯст медоранд ҳастанд ки масалан танҳо симои сабринаро дида инсонҳо шод мешаванд аммо вақте ки мо тарафи негативро мебинем кам ба позитив аҳамият медиҳем мо бояд шукргузор бошем аз нафаро ва миннатдории худро ба онҳо баён кунем ки дастгирии онҳо низ ба мо як илҳом мебахшад ба ҳар ҳол шояд дар тӯли ин қадар вақте ки шумо ба ин кор машғулед одат мекунед ба ин гуна комментҳо ва шояд чандон нодида мегиред онҳоро ҳам одат мекунӣ ҳам нигоҳ намекунӣ ама ҳама қасол шид одат накардам да ҳами ҳолиам мебинам ку ҳами нороҳат мешавам да гӯё ки завтрак махӯрд тарафдорони мо бо онҳо ҷанҷол мекунанд баъд коммент ба коммент меравадам хепоям инам ба фоидаи шумо аст коммент дар зери матлабатон зиёд мешавад не бале ва суоли охирини ман ин аст ки аз рафти суҳбат ман фаҳмидам ки блогерон дар тоҷикистон ягон иттиҳодияи махсусе надоранд шумо дар нақша доред мисли иттифоқи журналистон ё дигар иттиҳодияҳо як иттифоқи худро дошта бошед ва шояд аз ҳуқуқи ҳамдигар ҳимоя кунед ё дигар масъалаҳо саҳми худро гузоред хеле агар мо иттиҳодия надошта бошем ҳам ку дастгири якдигар ҳастем худоё накуна ягон та ягон палокат қати дучор мешава мо бетараф нестем ҳиска ки братан мо аъзои як иттиҳодияем ҳамин тоҷикистон худаш як иттиҳодия бояд боша хеле қисмат ҳамамон дастгири якдигар ман блогер варзишгара дастгирӣ мекунам варзишгар я духтура дастгирӣ кунам духтур я таи дигар ҳам хето бахирем бале акун иттиҳодие ки мо дар он ҷо ҷамъ шавем ҳар дафъа ё ки ягон нақша кунем ин гуна нест аммо мо ки масалан ба воситаи интернет сару кор дорем масалан ман ягон чиз мекунам мефиристам ба барон ё ин ки ба дигараш ки масалан ҳамина дар сообщества ютуб канали худ гузоред ё ки сторис кунед масалан ана ин гуна дастгириҳо байни ҳамдигар дорем мо масалан ба ман низ мефиристанд ман мебинам агар чизи хуб бошад ба ман писанд ояд мегӯям хоб мегузорам агар ба ман писанд ояд мегӯям узри зиёд масалан ҳамин видеои ту ба ман мисол писанд наомад наметавонам гузошта ин гуна дастгириҳо ҳастанд аз ҷониби мо дар байни блогерон масалан сабрина назиб зиёд аз аввал маро дастгирӣ мекард видеоҳои маро ҳамон вақт мегузоштанд шояд дар оянда шавада ягон иттиҳодие ки ҳама блогерон дар онҷо ҷамъ бем бале рости як вақт пешниҳод шуда буд аз ҷониби як корхона буд гуфта буданд ки ҳамаи шумо ҳамчунин гуфти шумо ки як иттиҳодия кунем шумо бо мо ҳамкорӣ кунед ки бисёри блогерон рад карданд аз ин чиз он иттиҳодия ба мақсади фоида овардани зиёд дар ҳамон компания буда шояд ягон блогери худомон дар байн ҳамин чизро ташкил мекунад хуб ташаккур ки омадед ба студияи мо ва як суҳбати хубе анҷом додед
خیر تا برنامه‌های بعدی.